ба ҷавонон рӯ оварда ҳар дафъа дар бораи он пирамида ёд меорам. Дар паси рафторҳо арзишҳо, дар паси арзишҳо бошад ақидаҳо истодаанд. Вале ақидаҳои моро ҷавонон ба воситаи муносибатҳоямон қабул мекунанд. дар забур сураи 25 Довуд чӣ гуфт? эҳсони ту пеши назари ман аст. гуфтанӣ аст ки рӯзе на як бор ва ҳафтае на ду бор, балки тамоми умр, яъне ҳамеша эҳсони туро медидам. ин чӣ тавр ба вай таъсир кард? дар ростии ту рафтор кардам, идома медиҳад Довуд. аммо Довуди доимо эҳсони худоро дида низ гоҳе пешпо мехӯрд. бе ин бошад асло дар ростӣ рафтор намекард. таронаи 85 ояти 11. дар ин ҷо дуои Довуд оварда мешавад. ҳар касе ки фарзанд дорад ё бо кӯдакон кор кардааст, дуо мекунад ки ин суханон дар ҳаёти онҳо ба ҳақиқат табдил ёбанд. 4 фарзанд дорам ва ҳар кадомашонро бори аввал дар даст гирифтам. гуфтам: худовандо, ман туро, модари ин кӯдакро ва худи ӯро хеле дӯст медорам ва илтимос мекунам бигзор ин дуои Довуд дар ҳаёти онҳо роҳнамо бошад. худовандо, маро ба роҳи худ ҳидоят кун ва дар ростии ту рафтор хоҳам кард. чӣ водор кард ки Довуд чунин дуо кунад? кӯдаконатонро чӣ илҳом мебахшад ки дуо мекунанд то ки ҳақиқати худоро фаҳманд ва аз рӯи он зиндагонӣ кунанд? аз ҳамин ҷиҳат ҳеҷ кӯдаке аз Довуди зеро ки раҳмати ту бузург аст гуфта тарк намекунад. аз муносибатҳо ақидаҳо рушд меёбанд, аз ақидаҳо арзишҳо, аз арзишҳо рафторҳои мо. дар нома ба Эфсусиён дар боби 4 Павлус чунон суханонӣ менависад ки одамон хостанд ба касоне ки бо ҷавонон кор мекунанд ба ҳар як шӯбон ва ба ман низ муроҷиат кунанд. Павлус даъват мекунад ки ҳақиқатро эълон кунем, чунки ҳақиқатро ҳама мехоҳанд. чӣ тавр? бо муҳаббат. аммо на ҳама чизе ки бо муҳаббат гуфта шавад ҳақиқат аст. ҳақиқатро бо нафрат ҳам эълон кардан мумкин аст. он дурӯғ намешавад, фақат гӯш намекунад. ҳақиқатро бо муҳаббат мебояд гуфт. муҳаббат ҳақро ҳақиқат намегардонад, вале он замина мегузорад. муҳаббат муносибатро комил мегардонад ва инсон худ ба сӯи ҳақиқат моил мешавад.